тақрибан 50 муҳоҷири меҳнатии тоҷикро кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ дар шаҳраки Шербинкаи ноҳияи маъмурии Новомосковск дар Москва латӯкӯб карданд. Субҳи 9 сентябр гурӯҳи махсуси милисаи ниқобпӯш ба хобгоҳе ки муҳоҷирони тоҷик зиндагӣ мекарданд зада даромаданд ва ба латӯкӯби ваҳшиёна шурӯъ карданд, менависад Радиои Озодӣ бо истинод ба наворе ки дар ихтиёри таҳририяти радио қарор дорад. яке аз муҳоҷирони тоҷик Насим Ҷобиров ба рӯзноманигорон гуфт ки нерӯҳои қудратӣ тахминан соати 5 субҳ ба хобгоҳ зада даромаданд. онҳо фавран ба латӯкӯб кардани ҳамаи хоббудагон оғоз карданд ва дағалона амр карданд ки ба ҳавлӣ бароянд, мегӯяд муҳоҷир. ба гуфтаи ӯ танҳо пас аз чанд вақт маълум гардид ки кормандони милиса дар хобгоҳ маводи мухаддир меҷӯянд. пас аз он ки онҳо чизе наёфтанд, ҳама раҳоӣ карда шуданд. аммо бисёре аз муҳоҷирон ба утоқҳои худ баргашта дарёфтанд ки пулҳои нақд доштаи онҳо гум шудааст, гуфт муҳоҷири меҳнатӣ бо номи Шариф. ҳамзамон ҷабрдидаҳо иқрор шуданд ки аз тарси боздошт ва депортатсия ба мақомот дар бораи гум шудани пул муроҷиат накарданд. дар ҳоли ҳозир ҳодисаи рухдода чӣ тавре ки ба мисли дигар қонуншиканиҳо ва ҷиноятҳое ки алайҳи муҳоҷирони меҳнатӣ аз ҷониби мақомоти амниятии Русия карда мешаванд, бидуни намоиши вокуниш аз тарафи мақомоти Тоҷикистон боқӣ мемонад.